салому алайкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 13 июни соли 2023 мебошад ва ман навбар пешниҳод мекунам аз амали тарбузкаду. ҳаку мо тарбузпарварам нестему, лекин ба ҳар ҳол як озмоиш мекунем. тарбузои мо кам бастанда дуромад. имрӯз мо тарбуздо озуқа додем. дар як бочкаи калон алафу пуртар карда будем як 10 рӯз. баъд кали нитрамафосу 3 литра омехта карда андохтему оварда дар зари ҳамин як сатил оби тоза 2 сатил оби тоза рехтем. баъд 1 сатил оби тоза дар дохилаш 1 литр аз ҳамон тайёр кардаги ғизомон рехтему дар бехемин рехтем. акун натиҷаашро мебинем. акун ин ман инҷа баргош зар шудааст. баргои аввалаш намедонам барои чӣ, лекин мана ин тарбузи бастагӣ чени пиёла шудагӣ тарбузаш тарбузчаш чени пиёла шудагӣ якта инҷа ҳаст бо дуti дига инҷо ҳаст, инҷо ҳасту инҷо ҳаст. акун калоншавии тарбуз вобаста мекунад аз ман не ман нигоҳбинӣ хуб мекунам, вобаста мекунад аз кадом навъи тарбуз буданаш. ҳамдиёрони азиз, мебинем ки чӣ хел мешавад, чӣ хел пухта мерасад. ҳаминро мо назорат мекунем ва ба шумо доим аз ҳамин тарбузкаду, тарбузи дар каду пайванд шудагӣ ҳисобот медиҳем. ман инаш дар тани ангур часпидааст. хайра чақа намешавем, бигзор часпад. мана ин тарбузкадуи мо як бута ҳозираш ба 3 рез дорад. як бута ҳозираш ба 3 рез дорад. хай боз нишон медиҳем ки тарбузи дар каду пайванд кардагӣ чӣ гуна амал мекунад. дар паноҳи худо бошед. ҳозир ман рафта ҳамон кадуро нишон медиҳам, дар кадом каду буд пайванд ҳозир.